муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. Ширкати Акай Баҳром мебошад, ки беҳтарин ширкат аст. Мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. Марҳамат, аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо так карда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. ба ҳамаатон роҳи сафед, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментария нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, як хачбеки фурӯшӣ ҳастед дар видеои имрӯза. хачбек солиш 1997 солай. моторош 1.6 литр, коробка механик, сӯзи чорияш бошад, бензин ва газ кор мекунад. 4 дискабалон, пачка дискҳои престижни, ҳолаташ хуб. айни ҳол мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нарша 35,000 сомонӣ мега. ана бародарон, мошин монитор дорад, ана хулоса задни камера дорад, чухолҳои кожни. мошин дар ҳолати беҳтарин, ягон мушкилӣ надорад. марҳамат кунед, дар номерҳои 38, 36 номерҳои ватсапш ҳастанд ва дар номерҳои 84, 44 номерҳои дастии соҳибшанд. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хачбекро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мотороли фурӯшӣ ҳастае, ки соли баромадаш 2023 солай. сӯзишвориш танҳо бензин, моториш 200 кубай. нархша 19,000 сомон мега. иваз ба каравани прайсҳои қади иваз карда мешавад. дӯстони азиз, ва аз 19,000 сомон арзони хуб ҳам мешавад. касоне ки каравани прайсҳои дӯстон дошта бошед, мақсад ки хуб бошад, бо дар бош сум метиҳем, соҳиби моторол ҳам қайд карда. дӯстони азиз, моторол айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нархша 19,000 сомон мега. бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед, дар номерҳои 902 963 58 номерҳои Россия, номерҳои ватсапш ҳастай. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари моторолро аз худи соҳибаш дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба куллӣ фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед. роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, ана эълони хонаҳо сар шуд. аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 4 дар хона, 6 сотиқ замина, деҳаи Уртабуза қарор дорад бародаро. ана 4 дар хона, 6 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор. 5 хонаи дигар фундаментиш рехтагӣ. хона хулоса бо хишти пухта бардоштагӣ. 4 дар хона, ҳолатиш хуб. ана нархша 250,000 сомон мега. дӯстони азиз, бо савдои хуб ҳам мешавад. номерҳои ватсапаш 988 00 6955. хона гирдиш маҳкам, дароза дорад. 4 тарафаш бо симеблоқади маҳкам карда. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошед, дӯстон, марҳамат, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Навбунёди Чорош мегӯянд. 3 дар хона, 3 сотиқ замина ба тамоми шароитош фурӯхта мешавад. хонаҳои хулоса ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. нархи хонара 270 000 сомон мегӯяд. бания кухни дар даруни хона ҳастад. дӯстон, марҳамат кунед дар номерҳои 918 20 68 27 моро ҳамиқа маълумот додагиам бардро. мисол дарси маълумотро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. 3 дар хона, 3 сотиқ заминай. нархи хонара бошад 200 000 сомон мега бардро. дидесен хай хона дар чӣ ҳолатай. мақсад дастурочни фурӯхтан дар кӯлай 3 дар хона бо ремонтҳои замонавӣ. холодильник дорад. хулоса дӯстони азиз, дидесен дар ҳами навор чизе ки ҳаст ҳамаша фурӯхтан дар кӯлай ремонти замонавӣ 3 дар хона, 3 сотиқ замин дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нархиш 200 000 сомон бардро. телефона барои тамос 985 88 99 13. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғш мегӯянд. 3 дар хонаи 7 сотиқ замина бардро. оби ҳавзи пантона дорад дар назди хона. бания, ҳезумхона, гараҷ, падвал, веранд, ошхона, 4 тарафи хона маҳкамай. нархи хона бошад 170 000 сомон бардро. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, марҳамат кунед, 4 тарафаш маҳкам бо сементблок маҳкам кардагӣ. об ва ҳавзи пантона дар назди хона ҳастад. нархи хона бошад 170 000 сомон бардро. боз савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед дар номерҳои 985 45 16 13 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва шербачо касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, метавонед дар ватсап равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. 7 дар хона хулоса деэтажаҳай 4 сотиқ заминай. 4 дар хонаш ремонт кардагӣ, 3 дар дигаш хулоса без ремонтай. кадиме ки хонара бихара, боз меяд 3 хона геша худаш ремонт мекунад. 4 хонаш барои зиндагӣ кана тайёр дӯстон. 7 дар хона обши, 4 сотиқ замин. хонара дидесем хай бадро дарунаш чӣ хел ҳастай. берунаш ҳам дидесем чӣ хел ҳастай. деэтажай 3 хонаш без ремонт. нархи хонара 270 000 сомон мегӯяд. боз камтарак ҳам савдо дорад. телефона барои тамос 209 91 40 00. ба ҳамин рақамон бародор занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълон мо як хонаи фурӯши арзонак аст ки дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Чашмаҳёш мегӯянд. 3 дар хонаи 15 сотиқ замин, ноҳияи Балҷувон, деҳаи Чашмаҳё. нархша 65 000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, хона хулоса дар ҳолати миёнай. даромада зиндагӣ кардан метавонед. 15 сотиқ замин, заминиш хеле калонай. телефона барои тамос 937 42 42 28. марҳамат занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки ягон барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, трактор, квартира, чизе ки доред барои реклама кардан, марҳамат дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. худо нигаҳбон, дастгири шумо пешнамост. дар паноҳи Аллоҳ бошед.